ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз мехостам каме видеои хел обични гӯё кунем. Рости ма сабабе ки желудкам дар мекунад, чанде пеш, як-ду рӯз пеш духтур рафта будам ва фақат мегӯяд чизои хел ҷӯшондагию хел карочи диета кардан дар кор аст, барое ки беҳад маззам намешава. ҳами бегаҳам ҳам дирӯзам видео съёмка кардам. баъди ҳамон видео ман умуман аз ҷоям хеста натонистам. желудкам приступи сахт қапида хел дард кард. рости чанд рӯз шуд фақат йогурт мехӯрам, ягон кефир мехӯрам, камтар ширу нон хӯрам, тамом. хел ягон чи хӯрда наметунам. имрӯз хостам ки гуфтам биё хезм камтар бульон кунам барои бегаҳ, барои худам, барои хонагиҳо, ки барои шавҳару духтарам ягон чи дига мепазам. то охири видео бо мо бошед. тамошобинон, канали моро дастгирӣ кунед, комментария нависед, подписатсия кунед. аз шумо ягон чиз кам намешавад. ин фақат барои чӣ хел гӯем, ҳамин интернет ҳамихелам истифода мекунӣ, ҳамон интернета пул ҳамихелам месупорӣ, ҳама, вале дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, барое ки аз интернети шумо мо мисол истифода шумо мекунем, мо да ягон вай намеша. фақат ҳамин дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, то ки видеоҳои мо пеш рава, канали мо пеш рава ва видеоҳои ҷолибтар ба шумо чӣ кунем. мана инҷа ҳозимайнами устухонои мурғ аст, гӯшти мурға устухонаш камтарак гӯшт дора, ки хел маззаш бирояд шуд, гуфт дига хел чизи жирни набоша. да ҳами мемунаму шушта будам пешаки камтар анакун об мегирам, мана каме намак мекунам. рости хай бульон бемаззаам боша, илоҷаш нест. мемунам каме меҷӯша, баъдан дигар маҳсулоташа мендозам. каме пиёз мендозам, як сабзем хел мендозам дубула карда, як дона картошка. хай бульона ҳеҷ кас намехӯра. ҳами гоҳ вақт мекунам гудак фақат овша камтар. ма худмам овша мехӯрам, ки хел барои вайш. йогурта гарм карда хӯрданиям чи якна гудак шудагима вай онда чизи хунук нахӯ мегӯяд, чизи хунук нахӯр, чизи вай гармам нахӯр, ҳамин хел комнатни температура боша, ҳамин чиза бояд бихӯрӣ мега. барои ҳамин ма фақат ҳозиражда фақат ҳамин хел диета даем. ҳами духтарам думдумима мегарда. бином бинед ҳавои мо чӣ хел аст, ранги сказка, ҳам хел хушрӯ барфам маҷо ҳам хел ҳавас мекуна одам бироя. сабабе ки маззам набуд, ҳамин чанд рӯз маззам хушрӯ нест. ҳам як кор мерам, мебиём кори хона мекунам, тамом, дига берун набиромадам. чӣ хел гӯем, сайру гашт қати фарзанд набиромадам. ҳам хел ҳавои хушрӯ мехоҳӣ гаштан, лекин мазза нест, одам чӣ хел гӯем наметавона биромадам. хел ҳавасам мекунам хел биромада гардам қати духтарам, балки ҳаво хунукам нест, ҳозир нормални. вале мехоҳам барои духтарам оли як вай гирем, оли дадаш ваъда додагия санка неу чӣ меган, ам хел ваянку балон, хел балонови хел даманку ам хел гирем ята ба бироем, бад бозӣ карда вай куна, ҳами хел баъд вай мекунем. оле ай рӯзо ягон рӯз мерем мегирем, насиб бошад. бозӣ мекуна бечора, чанд рӯз шид набиромада, ду рӯз се рӯз шида набиромадаи духтари ма. инам инҷа бозӣ карда мешинаи. мана дӯстон авакай пиёзу сабзию картошкам андохтам. анам хеяду мурч медозам. ако авқоти диета бо мурч андохтастама, хай мурчоша намехоҳем барои маззаш. байнам хе як дона вай мендозам, лавровый лист, хел оҳиста оҳиста ҷӯшида иста. тамошобинони азиз, инҷа мехоҳам ман каме ялламаи тоҷикӣ тайёр кунам.
ҳозир камтар дегам қоқ шавад. Ма каме равған меандозам. барои ялама ма каме инҷа мана михали вай мондам. рости ай саҳар намедонистам чӣ пазам гуфта бегаҳида шавҳарам ҳам хеле хост. манам хеле чӣ буд луби сабеда медӯшонам ҳозира. хай барои худам хотима пухта истодааст. ана инҷада ман мехоҳам камтари ялама пазам рости. ман худам нағз мебинам яламараё бо вай аста. ана акнун ҳозир ман яламара мепазам ва пиёзама меандозам. рости ҳамин ялама ҳамин мегам шавла мегам бисёриё ҳамира вай обычно ҳамин одам зимистонда мехӯраку чизои зимни авқотҳои зимни рости бе гӯшт мекунамша амихел штоби сабук боша. каме пиёзома тафт метиҳам. тамошобинони азиз ман аллакай ҳамаша андохтам. каме мекобем. ҳозир каме тамак меандозимша. каме тамак меандозамша. авқоти барои ман тайёр шуд. рости беҳад намедонам таъмаш хеле бӯи вай чӣ мегӯям лавроби листу чӣ базе буд лекин хак беилоҷ да магарам бихӯремша чӣ кӯ. ман ҳозир обаша меандозам. андохтам ҳозир бошад бринҷамона шушта меандозем. он оби мо ҷӯшидагӣ нест вале ман бринҷама шушта меандозам чунки оҳиста оҳиста вай меша хеле яламаи ширадор меояда хел оста оста гарм шуда ҷӯшида меистад. яламамон хел ширадори хушрӯ меояд. ана даҳани вайамона мепӯшем. инҷа боша мана мебини анамин чӣ буд номаш луби хеле ҷӯшида ови сиёҳаш мебуроя. манам хел мекунам ки авқотамон сиёҳ нашава вақте мепазем. вақте ҳамин лубира мендозӣ авқот сиёҳ мешавада. барои ҳамин манам хел меҷӯшонамша ҳам мулоим меша тез ҳам сиёҳиш мерава. баъдан ма да дегам мендозамша ки қати авқот баъд бо меҷӯша ба ӯ қадар сиёҳи бад намекуна авқота. мо анамҷа аллакай кашидем мехӯрем насиб боша. ана духтари марам хурданӣ будай чӣ хелака мехӯра намедонам. хак барои касали желудканам хел чӣ бояд хӯраводам. барои ҳамин маҷбурем ки бихӯрем хел чора. хел ба мо иштиёи таом. шобинон аллакай ҷӯшида истодааст. мо ина каме пас мекунем. ана ҳозир боша дӯстон манами лубиҳомона меандозем. оваша чапа карда як бор дигар шуштам дар оби хунук баъд ана андохтам. ана ҳозир як бор мебинем. ҳозир ин меҷӯшад майда мепазад ва боз мебинем чӣ хел. мана тамошобинони азиз хӯроки мо тайёр шуд. манам хеле ялама ма қатем хеле салат барои шавҳарам овардам. хеле қатӣ мехӯракда. хай шумо низ тайёр кунед. авқоти тоҷикӣ ҳамин авқоти зимнӣ хеле болаззат аст. ширадори ҳамин хел. хайр то видеоҳои оянда канали моро дастгирӣ кунед ва подписатсия кунед, лайк монед. албатта ки мо ба комментарияҳое ки агар нависед ҷавоб метиҳем. хайр.